ҳосили фаровон ва пандемияи коронавирус қимати ҳосили пиёзи содиротии кишоварзони тоҷикистонро дар қиёс ба соли гузашта то 10 баробар поин овардааст. ҳоло ки марзҳо баста ва имконоти содирот маҳдуд аст, тоҷирон 1 кило пиёзи бозаҳмат парваридаи кишоварзонро ба таври умда аз 30 то 60 дирам мехаранд. имсол худоба шукр 40 дирани харидем. порсол 3 сум 20 харида будем. имсол деҳқоно нас кор кардам, ҳосил бисёртар 40 дирами шудааст, ҳамин бора гирифтаистем. солҳои қаблӣ ҳосили пиёзро кишоварзони шаҳри турсунзода ба воситаи мошинҳо аз тариқи марзи узбекистон асосан ба русия содир мекарданд. ҳоло тоҷирони умдахари дохилӣ маҳсулотро аз кишоварзон харида ба вилояти суғд интиқол медиҳанд ва аз он ҷо баъдан баъди коркард ба русия содир мешавад. поиншавии қимати ҳосили имсолаи пиёзро содиркунандаҳо ба чанд омил марбут медонанд. аз ҳисоби ҳосилнокӣ баланд имсол дасти деҳқон ҳосил ҳаст, лекин кашиш камтар сустар. фурӯш сустан имсол дар Русия. Ба ҳисоби ба фикрам ки карантин шудем. Кор нашудааст. кишоварзон мегӯянд бо қимати аз 30 то 60 дирам фурӯхтани 1 кило пиёз хароҷоти парвариш ва ҷамъоварии зироаташонро бароварда намесозад. ба хотири адами имконоти нигаҳдории ҳосил онҳо маҷбуранд бо қиматҳои поён маҳсулоташонро фурӯшанд. агар пиёза 60 дирам 50 дирам расходаш мешад, ақаллан 1 сум 80 дин фурӯшем фоидаовар мешад. Набошад зарар қати мебироем да, мебироем. ҳозир зарар қати биромадистем. соли 2018 дар мавсими ҷамъоварӣ қимати 1 кило пиёз то 20 дирам поин рафта буд ва бархе кишоварзон ҳосилро аз киштзор ҷамъоварӣ накарда заминҳоро шудгор карда буданд. зеро мегуфтанд барои ҷамъоварӣ бояд ба коргарон ҳақмуз диҳанд ки бо ин қимати паст ҳатто барои пардохти маоши онҳо кифоят намекунад. ба фарқ аз пиёз, ҳоло қимати картошка аз маҳсулоти дигари ниёзи аввалия дар тоҷикистон дар мавсими ҷамъоварӣ ба 4,5-5 сомонӣ баробар аст. дар оғози мавсим қимати 1 кило картошкаи барвақтӣ то 10-15 сомонӣ боло рафта буд. бар асоси омори вазорати кишоварзӣ, тоҷикистон дар соли 2019 бо арзиши 18 миллион доллари амрикоӣ маҳсулоти кишоварзӣ содир кардааст, ки нисбат ба соли 2018 ҳудуди 2 миллион доллари амрикоӣ бештар будааст. дар соли 2019 содироти пиёз ва меваи зардолӯи тар афзоиш доштааст.